барномаи суҳбати рӯз. омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ аз масоили рӯз дониста мешавад. Аз ин рӯ мо тасмим гирифтем ки дар барномаи суҳбати рӯз вобаста ба ин масоил суҳбат карда бошем. салом арз мекунем бинандагони азиз. меҳмони мо ҳастанд корманди институти физикаву техникаи ба номи Султон Умарови Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон Хайём Раҳмонов. хушомадед ба барномаи суҳбати рӯз. марҳамат, калиди суҳбат дар ихтиёри шумост. мехостем суҳбат кунед вобаста ба муҳимияти ин 20 сола. агар ба давлатҳои пешрафта назар афканем, мо ҳис мекунем ки муҳаррики пешбарандаи ҳар як давлати пешрафта ин рушди илмҳои дақиқ ва дорои ин давлат аз кадрҳои чунин илмҳо мебошад. ногуфта намонад ки берушди илмҳои ҷамъиятшиносӣ ҳам ҳаёти имрӯзаи моро тасаввур карда намешавад, вале рушди илмҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ ин яке аз муҳимтарин муҳаррики пешбарандаи ҳар як давлати пешрафта аст. аз ҷониби пешвои муаззами миллат бисёр саривақтӣ ин тасмим гирифта шуд ки эълон гардидани 20-солаи рушди илмҳои табиатшиносӣ, риёзӣ ва дақиқ. ва мо ҷавонон ин тасмимро хело хуш қабул намудем ва тамоми лаёқату малакае ки дорем дар ин ҷода саъй мекунем ки зиёд гардонем ва барои рушди илмҳои дақиқ ҳиссаи худро дошта бошем. ташаккур, саломат бошед. суҳбат мекунем аз мушоҳидаҳо. айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон омӯзиши фанҳои болозикр аз муассисаи томактабӣ сар карда то мактаби олӣ дар кадом сатҳ қарор дорад? чӣ назар доред? сатҳи омӯзиши илмҳои дақиқ начандон бад ба назар мерасад. камтар ба назар мерасад. кашфиётҳои мо, таҳқиқотҳои илмии мо нисбатан ба давлатҳои пешрафтаи абарқудрат. вале мо тамоми шароиту шарте ки ҳоло дорем ин басандагӣ мекунад ва танҳо мебояд дар миёни насли наврас тарғиботе гузаронем ки таваҷҷӯҳи насли наврас ба омӯзиши илмҳои дақиқ зиёд гашта бошад. зеро муҳаррики асосии пешбарандаи давлати пешрафта ки мо тасмим гирифтаем ки ояндаи Тоҷикистонро ҳамчун як давлати пешрафта бинем, ин рушди илмҳои дақиқ мебошад. дуруст аст ки дар замони муосир ҳар музаффарият, ҳар муваффақияте ки мо бояд дар ҷаҳони имрӯз ба даст биёрем, пеш аз ҳама вобастагӣ дорад ба илмҳои дақиқ ва пешвои миллат низ нуқтасанҷона, дурбинона 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ эълон карданд. акнун мехостем мушаххасан суҳбат кунед. бояд мо тамоми қувваву тавоноие ки дорем дар ҳама ҷода бояд кӯшишу сай кунем. аз боғчаи мактабӣ шурӯъ намуда то донишгоҳу макотиби олӣ тасмим гирифта шудааст мо дар ин 20 сол бояд ба ҳамқадам бошем дар кашфиётҳо дар ҷодаи илмҳои дақиқ бо давлатҳои абарқудрат. ва ман аминам ки агар мо бо чунин назарандозии ҳукумат нисбати илмҳои дақиқ ки шуд, бо чунин ғамхориҳо ин гуна пеш раванд, аминам ки мо ба дастовардҳои калони илмӣ ноил гашта метавонем. ташаккур, саломат бошед. ташкил додани барномаҳои таълимӣ ва таҷдид назар кардани онҳо барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонӣ мувофиқи мақсад аст ё ин ки зарур аст ки бояд ки мо дар ин давра таҷдиди назар кунем? нахустин бор ҷоми Академияи миллӣ барои хонандагони мактабҳои миёна, гимназияҳо ва литсейҳо гузарондем. роҷеъ ба саволи шумо ҷавоб дар ин ҷо ҳаст. яъне ки вақте ки мо литсею гимназияҳоро алоҳида саволгузорӣ намудему камина ҳамчун ҳакам иштирок доштам дар ин озмун, яъне дар гузарониндани ҷоми Академия, ва мо барои гимназияу литсейҳо алоҳида масъалагузорӣ кардем, саволгузорӣ кардем душвортар нисбати он гурӯҳе ки аз мактабҳои миёнаи таҳсилоти умумӣ буданд. ва мо шумо хуб медонем ки соатҳои дарсӣ дар гимназияи литсейҳо оид ба фанҳои дақиқ зиёдтар аст ва ҳангоме ки мо натиҷагирӣ намудем аз натиҷаи ҷом, ҳис мешуд ки мактаббачагоне ки дар литсею гимназияҳо мехонанд, яъне ки дарсҳои зиёди илмҳои дақиқ мегиранд, гӯем ба маротиб хубтар худро нишон доданд. ва хуб мешуд агар дида мебаромаданд кумитаҳои дахлдор, он қишри ҳукумат ки ба ин масъалаҳо коргузорӣ менамоянд, оид ба зиёд намудани соатҳои дарси илмҳои дақиқ, хусусан физика, химия, биология ва рушд додани лабораторияҳо.
ҳоло лабораторияҳои хуб мо дорем, мактабҳое ки мо мебинем дар саросари аз худи шаҳр, пойтахти азизамон сар карда то саросари шаҳру ноҳияҳои кишвар мактабҳои хуб сохта шуда истодаанд. ана бисёр хуб аст. ана боз мактабҳо муҷаҳҳазонида шуда истодаанд бо лабораторияҳои навин ва мебояд ки ба фикри шахсии ман омӯзгоронро як намуди такмили ихтисос гузаронида коргузорӣ бо лабораторияҳои нав гузаронида шавад, то ки онҳо омада бар шаҳру ноҳияҳои худ, яъне дар мактабҳои худ шогирдони худро бо асбобҳои аёнӣ дарс гӯянд. ва зеро ки мо медонем тамоми қонуниятҳое ки хусусан он ҷодаи илм ки ман машғул ҳастам, илми физика аст, маводшиносӣ. физика чунин илмест ки такя мекунад ба қонунҳои табиат, яъне ки мо бо риоя намудан ба қонунҳои табиат ин ё он кори ҷамъиятии худро осон мекунем. яъне рушди илм ин осон кардани зисту зиндагии мову шумо аст. ва вақте ки кӯдак, яъне ки талабаи мактаб дар аёния мебинаду бо дар зеҳни худ онро дарҷ мекунад, ӯ аллакай таланти илмие ки дар дохил дар вуҷуди ӯ аст бедор мешавад. яъне муҳаббати ӯ нисбат ба илмҳои дақиқ зиёд мегардад ва ӯ метавонад оянда як олими хуби тоҷик шуда дар арсаи байналмилалӣ бо навиштани мақолаҳои хуби илмӣ, яъне иштирок дар вокунишҳои бузурги илмии ҷаҳон иштирок варзад ва номи Тоҷикистонро, Тоҷикистони имрӯза ва тоҷикони кӯҳане ки буданд дар илми ҷаҳонӣ боз зинда гардонаду машҳуртар гардонад. ташаккур, саломат бошед. шумо дар раванди суҳбат қайд кардед ки яке аз маҳакҳои асосии омӯзиши ин 20 сола ин муҷаҳҳаз кардани муассисаҳои таълимӣ бо асбобҳои аёнӣ аст. баъдтар дар раванди суҳбати шумо ҳаминро мо дарёфтем ки то ба ҳанӯз омӯзиш яъне мин фанҳоён ки назарияро ба амалия пайвастанд дар муассисаҳои таълимӣ каме костагӣ дорад, мелангад ҳамин поя. дуруст аст? ин фикри шахсии ман аст. боз як ҷиҳати дигари ин мавзӯъ китобҳои дарсӣ, оид ба китобҳои дарсӣ. мо бояд аз ҷониби олимони кишвар ба фикри ман китобҳои пешниҳод гарданд ки ҷабҳаҳои навини илми имрӯзаро дар бар гирифта бошанд, на он ки масалан илмҳои фундаменталие ки асри гузашта буданд. вале мутаассифона дар китобҳои ки дарсие ки ман як чандин бор варақ задам, бо тамоми самимият ва каломи эҳтиром нисбати муаллифон, ки зеро китобнависӣ ин кори осон нест, хуб мешуд барои тайёр кардани ҳамин китобҳои дарсӣ, умуман хусусан китобҳои лабораторие ки аз рӯи он корҳои лабораторӣ, яъне ки корҳои аёнӣ таҷрибавӣ гузаронида мешаванд, як таҷдиди назар карда мешуд ва аз навнависӣ мешуд бо назардошти пешрафти имрӯзаи илму техника. зеро вақте ки хонанда пешрафти имрӯзаи илму техникаро вақте ки дар китоби дарсии худ дида мазмуну мундариҷаи онро дарк мекунад, шояд ки дар дили ӯ ҳамон гулхани омӯзиши илми дақиқ бедор гардад ва олимони илми дақиқи мо ҳам аз ҷодаи ҷавонон зиёдтар гардад. вале мутаассифона мову шумо хуб медонем ки ҷавонони мо ҳоло рӯ оварданд хусусан ба илмҳои ҷамъиятшиносӣ, хусусан аз ҳуқуқу корҳои бонкӣ, молиявию ва дигару дигар. вале моро ҳоло дар як ҷодае истодаем ки мо бояд коре кунем ки тарғибро чунин ба роҳ монем ки дар ҳамон дили ҳар як хонандаву наврасе ки ҳаст ба таври бедор намоем завқи онҳоро ва ягона роҳи завқи онҳоро бедор намудан зиёд намудани материалҳои тарғиботӣ аст ва ё нишон додани олими муваффақ аст. вақте ки мо бо олими муваффақ суҳбат мекунад талаба, ӯ ҳам дар дилаш як гулхане бедор мешавад оиди илми дақиқ. 20 солаи илми рушди илмҳои табиатшиносӣ гуфтем, мо бояд бедор созем ки ҳамин ҷавонон коре кунем ки муҳаббати онҳо зиёда гардад. ва ногуфта намонад ки гузаронидани ҷоми академия яке аз мақсадҳои асосӣ ин буд. масалан дар институти мо, дар институти физикави техника бисёр корҳои лаборатории ҷолиб гузаронида мешаванд.
ана корҳои илмие ки ҳастанд сатҳи ҷаҳонӣ ҳам доранд. асос фокуси корҳои илмие ки дар институт мешавад корҳои илмии фундаменталӣ ҳастанд, вале ҳастанд корҳое ҳам ки ба саноатикунонии кишвар бевосита такон мехӯранд. аз ҷумла мо стансияи нитрогени моеъ дорем ва аз ҷониби устодони мо асбобҳои барои ҷарроҳӣ, криоҷарроҳӣ истеҳсол карда шуд ва чандин криоҷарроҳӣ ҳам гузаронида шуд ки бо муваффақ анҷом ёфт. яъне корҳо ҳастанд, вале аз ҷиҳати хуб набудан мактаббачагон аз ин бехабаранд. ва мо вақте ки ҷомро гузаронидем, 2 рӯз гузаронидем, як рӯз рӯзи ҷом буд ва рӯзи дигар экскурсия буд. яъне ки мо лаборатория ба лаборатория гардонида бо олимони барҷастаи тоҷикистон талабагонро шинос намудем. олимон ба онҳо лексияҳои илмӣ хонданд, маълумотҳои илмӣ доданд ва дар чашми ҳар як хонанда дарк мешуд ки чӣ хел як бедор мешавад муҳаббати онҳо ба омӯзиши илмҳои дақиқ. яъне шумо гуфтанӣ ҳастед ки имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон шароиту имконият ҳаст, мутахассисони соҳа ҳастанд, танҳо дуруст муаррифӣ намегардад. ва суҳбат кардед аз ҷоми академия. мехостем аз натиҷаҳо суҳбат кунед. масалан, академияи миллии илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон омода аст ки намедонам дар як ҳафта 2-3 маротиба ё ки тибқи як барномаи махсус ҳамарӯза хонандагони муассисаҳои таълимиро ба таври намоишӣ шинос кунад. ҳар як институтҳое ки имрӯз дар худи академия фаъолият мекунанд, мунтазам дар ҳар як институт вобаста ба равияҳое ки ин институтҳо меомӯзанд, мактаббачагони масалан аз синфи 8, 9, 10, 11 онҷо ҳафтае як маротиба дарсҳо мегузаранд ва онҳо кори илмӣ мекунанд. яъне ки кори илмии онҳо начандон илми замонавӣ ҳам бошад, вале барои худи кӯдак ин як бедоркунанда аст. онҳо масалан такрор мекунанд ягон таҷрибаи олими бузургро ва дар давоми сол омӯзиш мебаранд, як статистика, як омор мегиранд ва омори худро пешниҳод намуда барои ин корҳояшон ҷои дипломи дараҷаи 1, 2, 3 баъдан узви вобаста академияи хурди илмҳо, узви ҳақиқӣ яъне академики академияи хурди илмҳо унвон ҳам мегиранд. ин шӯъба бисёр хуб кор мекунад ва ҳоло ҳамкориҳои зич дорем бо олимони ҷопон, бо университети васедаи шаҳри Токио. яъне корҳои илмии дараҷаи байналмилалӣ карда истодаем. яъне мо ҳам дар он дастае ки корҳои илмии дараҷаи байналмилалӣ мекунад иштирок меварзем ва устодони мо ҳам ин хел ҳаст, вале нисбатан кам ба назар мерасад. сабаб он аст ки ҳамсолони мо бисёран таваҷҷӯҳ накарданд ба илмҳои дақиқ ва фикр мекунанд ки ин тарғиби дуруст набудан аст. омӯзиши 20 солаи илмҳои табиатшиносӣ дақиқ шуд. ин боз моро бисёр рӯҳбаланд намуд ки назари ҳукумати кишвар, хусусан пешвои миллат нисбати илми дақиқ чунин аст ва мо тамоми малакаи коре ки омӯхтаем барои рушди илмҳои дақиқи кишвар мехоҳем сарф кард. ташаккур. мехостем суҳбат кунед вобаста ба ҷалби насли наврас, ҷалби наврасон, ҷавонон ва онҳое ки ба фанҳои дақиқ майл доранд ё ин ки майл доштан мехоҳанд ба корҳои инфиродӣ. ман фикр мекунам ки яке аз самтҳои ҷалби ҷомеаи имрӯз ба ин 20 сола бурдани корҳои инфиродӣ бо ин насл аст. ҳоло мо дар ҷое истодаем ки мо бояд чӣ тавре набошад ҷалб кунем диққати насли наврасро барои омӯзиши илмҳои дақиқ. ҳоло мо алоқа дорем бо олимони ҷавони тоҷик ки дар берун аз кишвар кор мекунанд. онҳо бисёр муваффақ ҳастанд, ҳам сатҳи зиндагии хуб доранду ҳам шӯҳрати илмии баланд доранд ва онҳо ҳам тариқи онлайнӣ камари ҳиммат бастанд ва мекӯшанд то заррае бошад ҳам барои пешбурди илмҳои дақиқи кишвар ҳиссаи худро дошта бошад ва мо бояд онҳоро муаррифӣ намуда ба тариқи онлайн конференсҳо гузаронида бояд нишон диҳем ба кӯдакон, яъне мактаббачагон ки вақте ки шумо ки илми дақиқро хуб омӯхтеду ба ин илм таваҷҷӯҳи зиёд пайдо намудед, чунин як зиндагии хуб осуда шуморо интизор аст. фикри шахсии ман ин аст ки вақте ки рушд кард илмҳои дақиқ дар ин 20 сола, аминам ки оянда идеяҳои нави саноатикунонии кишвар
рушд мекунад. яъне вақте ки саноати кишвар рушд намуд, ин калид ба ояндаи дурахшони ин кишвар аст. вақте ки мо олимон, муаллимон, устодони хуби илмҳои дақиқро аз миёни насли наврас ба даст ба миён меоянд, мо метавонем боварӣ дошта бошем ки ояндаи рушди кишвар, яъне ҳамчун як кишваре ки илми дақиқ ҳам, яъне ки саноати техника технология рушд кардааст, ба даст оварда метавонем. кадом пешниҳодҳоро доред ҳамчун як мутахассиси ҷавони соҳа барои насли имрӯз, барои ҷавонон, умуман ҷомеаи васеъи Тоҷикистон ки дар самти 20 солаи омӯзиш бояд мо муваффақ гардем? як роҳе ҳаст, роҳи кӯтаҳу осонтар, роҳ ёфтан ба илми дараҷаи ҷаҳонӣ. яъне ки ин мебошад моделсозии компютерӣ дар илмҳои дақиқ. ва фикр мекунам ки рушди моделсозии компютерӣ дар илмҳои дақиқ ин яке аз қадамҳои аввалин баромадан ба дараҷаи байналмилалии илмӣ мебошад. зеро мо ҳоло ҳам кор карда истодаем аз рӯи ин, вале мо дастаи хурд дорем аз ҷумлаи ҷавонон. ҳоло экспериментҳое ки мешаванд, масалан дар асбобҳое ки миллионҳо доллар меистанд, дар ҷопону Москав эксперимент мегузаронанд ҳамтоёни русу ҷопонии мо. ва мо дар Тоҷикистон истода амсиласозӣ, яъне моделсозии ин экспериментҳоро мегузаронем ва ҳамкории такони назарияи моделсозии мо ва эксперименти онҳо мешаванд мақолаҳои илмии хуби дараҷаи ҷаҳонӣ ки дар пойгоҳҳои Scopus, Web of Science тақризшаванда дар ин маҷаллаҳо чоп мешаванд. вақте ки мо зиёдтар мекунем ин чунин мақолаҳоро, шонси дастрас кардани инвеститсияҳои хориҷӣ, яъне грантҳои хориҷӣ ки эълон мешаванд, шонс зиёд мешавад. вақте ки мо инвеститсияи хориҷиро дароварда дар дохили кишвар кору фаъолият мекунем, яъне ки маблағ ворид шуду, ҳам мо кори илмӣ намудем, ҳам аз ҳисоби ин маблағ кадр тайёр намудем барои ватан, ҳам як қисмати техникаро харидорӣ намудем, яъне ки ин корест бебохт. ва фикр мекунам ки яке аз қадамҳое ки аввалин аст мо мегузорем дар ҷодаи рушди илмҳои дақиқ дар кишвар, ин рушди моделсозии компютерӣ аст. ҳоло мо як дастаи начандон калон дорем ва корҳои илмӣ хуб карда истодаем. аз ҷиҳати муҳимият ин аст оид ба кашфи материалҳои нав барои панелҳои офтобӣ. чунин материалҳо номида мешаванд перовскитҳо. ин материалҳои бисёр арзон ба даст оянда ҳастанд. якумин, дуюмин ки мо метавонем аз хеле ки медонем ватани маҳбуби мо кӯҳсоро аст, ашёи хомро аз худи кӯҳсорҳои худ дарёфт кунем. ва дуюмин мақсади истифодаи ин материалҳо муҳимият он аст ки дар дисплейҳои мулоим, яъне қатшаванда. дар ин ҷода аз тамоми дунё садҳо олимон кор карда истоданд, вале хушбахтона командаи илмии ҷавонони тоҷик ҳам вориди ин гурӯҳ ҳастанд. ва яке аз пораҳои қисмати моделсозии инро гурӯҳи дастаи мо пеш бурда истодааст дар Институти физикаю техникаи ба номи Султон Умарови Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон. саломат бошед. ташаккури зиёд. ташаккур ки даъвати моро қабул кардед, омадед ба телевизиони Баҳористон ва пешниҳодҳои худро роҷеъ ба рушди ин 20 сола баён кардед. бинандагони азиз, суҳбате доштем бо корманди Институти физикаю техникаи ба номи Султон Умарови Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон Хайём Раҳмонов. дар ҳамин ҷо ба барномаи навбатӣ нуқта мегузорем. хайр, саломат бошед. барномаи суҳбати рӯз.